ассалому алайкум бирандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборо аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия Наргиз Шарифзода. бахшида ба 20-мин солгарди таъсисёбии Созмони ҳамкории Шанхай таҳти унвони 20 соли Созмони ҳамкории Шанхай аз форуми минтақавӣ то эътирофи ҷаҳонӣ дар маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон видеоконференсияи байналмилалӣ баргузор гардид. иштирокчиёни чорабинӣ аз вазъ ва дурнамои рушди минбаъдаи фаъолияти Созмони ҳамкории Шанхай изҳори қаноатмандӣ намуданд. гузориши ҳамкорони мо. дар видеоконференс намояндагони кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай иштирок намуда дар масъалаҳои 20 соли комёбӣ ва дурнамои ҳамкориҳо, нақши Созмони ҳамкории Шанхай дар таҳкими муносибатҳои ҳамсоягӣ ва ҳамкориҳо дар минтақа, Созмони ҳамкории Шанхай ва дурнамои амнияти минтақавӣ, таҳкими ҳамкориҳои кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай дар соҳаи тиҷорат, молия ва сармоягузорӣ, густариши ҳамкориҳо дар соҳаҳои нақлиёт, энергетика ва кишоварзӣ дар чаҳорчӯбаи Созмони ҳамкории Шанхай ва рушди ҳамкориҳо дар соҳаҳои маориф, фарҳанг дар доираи Созмони ҳамкории Шанхай муҳокима намуданд. бисёр рамзист ки имсол ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли ҷашнӣ, яъне 20-солагии Созмони ҳамкории Шанхай мақоми раисикунандагиро дар ин созмон ба ӯҳда гирифтааст. ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз бунёдгузорони Созмони ҳамкории Шанхай ва ҳамеша пешбарандаи ин созмон ба ҳисоб меравад. масъалаҳое ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли раёсати худ дар ин созмон мавриди корбарӣ қарор медиҳад, ҳамчунин дар чаҳорчӯби конференси имрӯза низ иштироккунандагон ба масъалаҳои бисёр муҳими фаъолият ва таҳкими ин созмон таваҷҷӯҳ намуданд. яке аз масъалаҳои меҳварие ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли раёсати худ ба он таваҷҷӯҳи ҷиддӣ намуд, маҳз коркарди роҳҳал ва ё хатти роҳи баромадан аз ин буҳрон ба ҳисоб меравад. дуввум масъалаи бисёр ҷиддие ки имрӯз дар чаҳорчӯби конференси баргузоршуда мавриди таваҷҷӯҳ буд, ин масъалаҳои таъмини амният дар фазои Созмони ҳамкории Шанхай мебошад. иштирокчиёни ҳамоиши илмию амалии байналмилалии андешаҳои худро пиромони маърузаҳои ироашуда иброз намуда, вазъ ва дурнамои рушди минбаъдаи фаъолияти Созмони ҳамкории Шанхайро мавриди баррасӣ ва арзёбӣ қарор доданд. инчунин ҳамоҳангсозии амалу фаъолият, табодули иттилоот ва расонидани кӯмакҳои ҳамдигарӣ ба мақсади бартарафсозии оқибатҳои ногувори иҷтимоӣ, иқтисодии бемории сироятии COVID-19, муборизаи дастаҷамъӣ ба муқобили терроризму ифротгароӣ дар минтақа, мустаҳкам намудани ҳамкории судманд дар соҳаҳои сиёсиву амният, иқтисодиёту тиҷорат, амалисозии самарабахши зарфиятҳои иқтисодӣ, транзитию нақлиётӣ, тандурустӣ, фарҳанг, маориф ва сайёҳӣ давлатҳои узви Созмони ҳамкории Шанхайро таъкид намуданд. идомаи ахбор. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав 377 иншоот ба истифода дода шудааст. бо назардошти он ки то таҷил аз 30-солагии истиқлоли давлатӣ рӯзҳои ба шумор боқӣ мондааст, имрӯз талош ба он равона карда шудааст ки корҳои созандагӣ вусъат дода шавад ва бо баргузор намудани ҳашарҳои дастаҷамъӣ зебогии шафати шоҳроҳ ва кӯчаҳои ноҳия таъмин гардад. Наврӯзшоҳи Азизулло аз ноҳияи шаҳри нав гузориш медиҳад. дар маҷмӯъ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав бунёду ба истифода додани 445 иншоот ба нақша гирифта шудааст. дар заминаи дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав бо ҷалби соҳибкорону сокинони маҳаллӣ таъмин намудани раванди созандагиҳо имкон фароҳам овард ки зебогии дучанди ноҳия таъмин, имкониятҳо барои афзун гардонидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот зиёд ва даҳҳо нафар бо ҷои кор таъмин шаванд. 445 иншоот ба нақша гирифта шуда буд. то ба имрӯз 377 иншоотҳои таъминотшон гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ки дар вақти корҳои сохтмонӣ ҷойҳои кори мавсимӣ 1300 ҷой ва баъди ба истифода додан 1200 нафар бо ҷои корҳои доимӣ таъмин мегарданд. дар ин давра вусъати созандагиҳо дар марказ ва ҳамаи деҳаҳои ноҳияи шаҳри нав таъмин гардид. дар ҷамоати шаҳраки шаҳри нав ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёду ба истифода додани 57 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ва то имрӯз аллакай 42 иншоот мавриди истифода қарор гирифта дар боқимонда корҳои сохтмонӣ идома дорад. то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ки рӯзҳои ба шумор боқӣ мондааст, талош дар ҳамбастагӣ ба он равона карда шудааст ки раванди бунёди иншоот тезонида шавад ва кабудизоркунии
сафати роҳи мошингарди Душанбе Турсунзода ва маркази ноҳия таъмин гардад. бо назардошти ҳамин ҳамарӯза сокинони маҳаллӣ ба ҳашарҳои дастҷамъона баромада дар зебогардонӣ ва рушди маҳалли зист саҳми худро мегузоранд. мардуми заҳматкаши ҷамъияти деҳоти шаҳринав шабонарӯз ба муносибати ин саҳнаи тарихии бузург оид ба рангу бор кардани дару деворҳо ва тозаи нигоҳ доштани ҷӯйборҳо ва сангфаршу мумфарш кардани байни кӯчаҳо ва инчунин гулгаштҳое ки ва айни ҳол мо қарор дорем ки дар ҷамъияти деҳоти шаҳринав вобаста карда шудааст, ҳамавақт ҳамарӯза барои нашъунамои гулҳои ороишӣ ки дар шафати шоҳроҳ қарор дорад, корҳои ободонии созандагӣ ба нақша гирифта шудааст. рӯзҳои шанбе дар гулбоғи ба номи Мирзо Турсунзода барномаи консерти фарҳанги фароғатӣ ва дар боғи Шоҳ Исмоили Сомонӣ рӯзҳои якшанбе барномаи консерти фароғатӣ аз тарафи шӯъбаи фарҳанг намоиш дода мешавад. иншооти соҳаи маорифу тандурустӣ, корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ, марказҳои савдову хизматрасонӣ ва бунёду навсозии роҳҳо имкон фароҳам овард ки сокинону меҳмонони ноҳияи шаҳри нав аз имкони беҳтари хизматрасонӣ баҳравар шаванд. танҳо соли равон 16 километр роҳҳои деҳаҳои дурдаст навсозию сангфарш карда шуданд. имрӯз ҳадафи меҳнаткашон ба он равона карда шудааст ки корҳои созандагӣ таъмин ва барои мардум шароити боз ҳам беҳтари зиндагӣ фароҳам оварда шавад. мо ҳаракат мекунем ки барои баҳри сазовор ҷашн гирифтани истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ки хеле муддати кӯтоҳ мондааст, ин иншоотҳое ки мо номбар кардем, ин ҳам соҳаи маориф, ҳам соҳаи тандурустӣ ва ҳам соҳаи нуқтаҳои хизматрасонӣ ки дар бар мегирад ба истифода қарор диҳем. айни замон дар ноҳияи шаҳри нав бо истифода аз тамоми имконот корҳо дар самти насби шиору овезаҳо, шинондани гулу бутаҳои ороишӣ, рангуборкунии иншооти мавҷуда ва таъмини вусъати созандагиҳою саривақт ба истифода додани биноҳои сохташаванда идома дорад. ҳадаф ба он равона карда шудааст ки то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон раванди созандагиҳо таъмин ва барои сокинони сарбаланду саодатманди ноҳияи шаҳри нав шароити беҳтар барои доштани зиндагии босаодат фароҳам оварда шавад. наврусиёҳи азизулло, Аҳлидини Карим, барномаи ахбор. бо мақсади беҳтар намудани вазъи экологӣ ва боз ҳам зебову назарабо гардонидани боғи Низомуддин Алишер Навоӣ пайваста тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. дар доираи корҳои сабзу хуррамгардонӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар боғи мазкур аз ҷониби кормандони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони касбу кори гуногун ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ тавассути иқдомҳои дастаҷамъона атрофи гулҳои ороишию мавсимӣ аз баргу алафҳои бегона тоза карда мешаванд. гузориши Муҳаммад Муминзода ва Баҳодури Қурбон. боғи Низомуддин Алишери Навоӣ яке аз маконҳои сайру саёҳат ба шумор рафта, аз дидани гулҳои шукуфон ва дарахтони нодири ороишӣ таби ҳар як бинанда болида мегардад. бо мақсади арзанда ва шоиста ҷашн гирифтани 30-уми солгарди истиқлоли давлатӣ, ҳудуди боғи Низомуддин Алишери Навоӣ тозаву озода гардида, дар баробари кормандони боғ ҳар ҳафта намояндагони вазорату идораҳо ба ҳашар баромада дар тозагии ин макон саҳм мегузоранд. мавриди зикр аст ки боғи мазкур дар асоси сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардида, имрӯз ба макони сабзу хуррам ва беҳтарин барои сайру саёҳати сокинон мубаддал гаштааст. дар ин тадбири экологӣ кормандони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар вазорату идораҳо дар сабзу хуррамгардонии ин боғи фарҳангии фароғатӣ саҳм гузоштанд. гулҳои ороишии мавсимие ки имрӯз боғи мазкурро зебу зиннат додааст, заҳмати гулпарварони боғ мебошад. натиҷаи сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки дар чунин маконҳои истироҳатию фароғатӣ сокинону меҳмонони пойтахт сайру гашт намуда шукрона аз фазои озодию соҳиби истиқлолии ватан менамоянд. таи солҳои охир даҳҳо чунин боғҳои фарҳангию фароғатӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе бо ташаббуси бевоситаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода дода шудааст ки дар баробари сайру саёҳати сокинон ҳамзамон дар онҳо ҷашнҳои милливу давлатӣ, барномаҳои фарҳангию фароғатӣ гузаронида мешавад. Муҳаммад Муминзода, Баҳодури Қурбон, Фирӯзи Мусо, Ахбор. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон тадбирҳои ободонӣ вусъат дода мешавад. бунёду навсозии як қатор иншооти таъиноти гуногун дар шаҳру ноҳияҳо боиси боз ҳам баланд гардидани сатҳи кору хизматрасонӣ гардида даҳон нафар соҳиби ҷойи кор мегарданд. Ҳикматулло Ҳусейнзода аз вилояти Хатлон гузориш таҳия намудааст. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷараёни корҳои ободонию бунёдкорӣ идома дорад.
با این مقصد در شهر نوحه‌های منطقه کلوب ولایت ختلون بنیاد انشاءات گوناگون ادامه دارد که با مورد بهره برداری قرار گرفتن آنها خدمت رسانی به اهالی بهتر گردیده سیمای شهرک و دهات نیز زیبا و نظرآور می‌گردد. از جمله از این صحبت متخصص سوها بهادر سعیدزاده ابراز نمود که در کالج طبی واقع در جماعت دهات کنگوت ناحیه تیمور ملک کارهای ساختمانی در عرفه انجامیابی قرار دارد. بنا از 3 آشیانه عبارت بوده برای 250 دانشجو پیش بینی کرده شده است. در ناحیه دنقره بنای بخش منطقوی مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بنیاد کرده می شود. در این بنا تالار مجلسگاه برای 299 جای نشست و حجره کاری تست گذرانی برای 210 جای نشست پیش بینی شده است. اینچنین در ناحیه بنیاد مهمانخانه نیز ادامه دارد. طبق نقشه بنا از 9 آشیانه 3 بلاک و تاخانه عبارت بوده بنا برای 624 نفر مهمان پیش بینی شده است. در اینجا عین زمان 30 نفر کارگران محلی با جای کار دائمی و خوراک گرم تامین می باشد. برای کارگران تمام مسائل ساختمانی تامین می باشد. ما ساختمانچیان از دستگیری دولت حکومت مخصوص دستگیری پیشوای معظم ملت محترم امام رحمان منت داریم. برای با جای خوب تامین نمودن دانشجویان در نزد دانشگاه دولتی طبی ختلون خوابگاه بنیاد کرده می شود. عین حال در انشاءات مذکور کارهای اندوپوش کردن نمای بنا با محلول سمنتی و کارهای آبادانی گرد و اطراف بنا ادامه دارد. زیاده از 53 نفر کارگران محلی با جای کار تامین بوده برای آنها شرایط‌های معدنی و فراغتی فراهم آورده شده است. همه این بنیادکاری‌ها امکان فراهم می‌آورد که سطح کار و خدمت رسانی بلند برداشته شود. حکمت الله حسین زاده از ولایت ختلون برای برنامه اخبار. ادامه اخبار. شماره هلاک شدگان بر اثر بارشات و آبخیزی شدید در منطقه‌های نزد ساحلی قسم شمالی ترکیه به زیاده از 80 نفر رسیده. ده‌ها کس دیگر با جراحت گوناگون در بیمارخانه‌ها بستری شدند. در مکزیک بیماری کووید 19 پهن گردیده. شبانه روزی آخر طبیبان نزدیک 29000 حالت نوی سیرایت‌شوی را به قید گرفتند. شرح و دیگر خبرها از خارج مملکت. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام میرسد. خیر، سلامت باشید.